нархи орд яке аз маводҳои асосии ғизоӣ дар Тоҷикистон беш аз 20% гарон шуд. ҳоло дар бозори панҷшанбеи маркази вилоят як халта орд вобаста ба навъаш аз 240 сомонӣ то 255 сомонӣ нарх дорад. ин дар ҳолест ки пештар як халта орд 190 то 200 сомонӣ арзиш дошт, мегӯяд ҳамкорамон Парвина Аҳророва дар гузориши омода намудааш. Нозимҷон Тоҷибоеви 46 сола 12 сол инҷониб дар бозори панҷшанбе бо хариду фурӯши орд машғул аст. Фурӯшандаи орд мегӯяд ки имрӯз нархи 1 килограмм орди навъи аъло 5 сомониву 20 дирам, 1 килограмм орди навъи якум бошад 4 сомону 80 дирамро ташкил медиҳад. Маводҳои ба фурӯш гузоштаи қаҳрамони гузориши мо ба таври як лух савдо мешаванд. Вай мегӯяд ки имрӯз мардум асосан аз халтаҳои орди 5 килограммӣ ва 10 килограммӣ харидорӣ доранд. Бисёртар пештар одамо айсоби орд арзон будан, лингоҳои 50 килоги мегиштанд, айсоби ки ҳозир қимат шуд, бисёр талабот лингоҳои майда айсоби маблағ кам буданаш, лингоҳои майда харидорӣ кардосиянд. Воридот кам шудааст, ҳар як айсоби кун раҳ бастаги буданашми ё дигар ҷоҳондаам набуданашпе воридот камтар шудаги, ҳамбар қимати бисёр шуда. Моям хурсанд мешим ки ҳамин ҳама маҳсулотҳо арзон мешавад. Солҳои охир раванди гарон шудани нархи орд дар саросари кишвар ба назар мерасад. Нозим Тоҷибоев афзуд ки солҳои пеш аз кишварҳои ҳамсоя воридоти орд бештар буд. Болоравии қурби асъори хориҷӣ ба нарху навои бозор низ сабаб гардид. Пештарин солҳо ҷудоям айсоби орд арзон будан, харидор бисёр буд. Дар рӯзҳои наздик айсоби қурби асъор баромаданаш орд хело қимат шуд. ҳар як лингашбе гӯё ки 20-22 сомонӣ лингаҳои 50 килоги қимат шуд, лингаҳои 10 килоги 5 килогиҳошбе 3-4 сомон қимат шуд. нархи маҳсулотҳои озуқаи ниёзи аввал оё сокинонро қонеъ мекунад ё не? Бо ин суол бо сокинон пурсиши сарироҳӣ доштем. Асану якум необходимый продукт ҳисоб мешавад декун. Нон, орд, сони равған, основной ҳамин да. Кадом масъала наравид ҳама чиз қиматгӯй. Як пенша камак як пенша. Нарх ҳар рӯз бо рӯз бидига ҳар рӯз нарх мебурад бозор ба. Ҷудо қимати шудагӣ. Масалан чӣ қимат шудааст? Орд қимат 250, 45, 50 гуросам. Равғанам қимат де. раиси ташкилоти ҷамъиятии бозори панҷшанбе Ғаниҷон Почоев гуфт ки масъулини бозор баҳри ба эътидол даровардани нарху навои маводи озуқа бо фурӯшандагон корбарӣ доранд. дигар маҳсулотҳо бошад, агар маҳсулоти аввалин дараҷа гӯшта гирем, агар дар бозори маркази Панҷшанбе нархи гӯшт устағондораш ҳамин рӯз 50 сомон ба фурӯхта шуда истодааст. дигар маҳсулотҳо камтар нархаш боло рафт, аз он ҷумла шакар нархаш боло рафтагӣ, орд камтар нархаш боло рафтагӣ. дар ҳақиқат мо ҳозир корбарӣ карсодем, корҳои фаҳмондӣ бурсодем, ина сахт расидан намешавад. мо ҷоҳои кория муҳайё карда мо дар кор ки борашо оварди сода, вазифаи мо асосиш ҳамин. Ғаниҷон Почоев масъули бозор мегӯяд ки бозори панҷшанбе маконест ки асосан тоҷирон молҳояшонро ба таври чакана ба фурӯш мегузоранд. орд бозори Гулистон мегӯем, як лух фурӯшо ҳамунҷа ба инҷа ба як 3 нафар оварда истода қасамоҷа оварда истода мефурӯшанд. нархи орд ҳамин рӯз ба 240 то 245 сомона 50 килош фурӯхта шуда истодааст. нархи нави як гӯмаш. дар ҳақиқат ин шакарам ҳозир нархаш ин як лух фурӯшиш Афросиёб, бозори Афросиёб ба инҷа ба оварда истода аз ҳамунҷа оварда фурӯхта шуда истодааст. равған ҳамин рӯз ба нархаш 16 сомон, равғани пахта килош 16 сомони фурӯхта шуда истодааст. ҳозир ма умед дорем ки аку мана ҳозир коркард шуда истодааст, пахтамоям ҳозир пахтаҳои чинда истодиянд, заводҳои пахта агар кор ба дародагар арзонтар мешавад. асосӣ нархҳое ки аз дигар ҷоҳо воридот мешавад, маҳсулотҳои хӯрока аз доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка вобаста мебошад. сокини шаҳри Хоҷанд Наҷми Нисо Аттаеви 60 сола бошад, толи 30 сол инҷониб дар бозори Панҷшанбе кор мекунад. Вай бо хариду фурӯши равғани пахта машғул аст. холаи Наҷми Нисо мегӯяд ки ба болоравии нархи равғани пахта нигоҳ накарда талабот ба ин маводи озуқа рӯз ба рӯз зиёд гаштааст.
مویم خرید و فروش روغنمو میگیریم 20 درم 30 درم اونجا میفروشیم هممو اینجا نامخوب خرید و فروش دیگه مویم همیشه امروز در بازار نصف 1 کیلوگرم روغنی 1 کیلوگرم روغنی پخته 17 20 همه خیلی کن 20 درم اونجا میفروشیم این مول نمیمونه روغن چاوا همیشه کیلو بای همش بردو شود میبیاد من وگان بیاد ارزان میشتگیست 5 لیتر میگفتم بشکچه 55 سوم بود آزیر 95 سوم این یگان شرایط به طوری نمیبود اویلی کو وای به هیچ طوری نمیبود آخه این آروری انصافی هم نیست یا خام به محصولات غذایی از قبیل گوشت، روغن، آرد و شکر برای استعمال کنندگان قریب که همه روزه لازمند. اما چه خیلی که فروشندگان میگویند شماره خریداران تا رفت کم شده ایستادند و این را آنها احتمال از بالاروی نرخ میشمارند. روغن حاضر در نزدیک یک ماه گوییم اگر یک 5 لیتر روغن مثل 58-60 باشه دیگر دوم این یک ماه تو 90 سومانی عمده رسید این به هم 20 سومان هر یک 5 لیتر رو بای کرد سبب این هم بالاروی؟ سبب این هم همین سودا سوس میشد خراجات این جای و پهم کردن قین میشد برای این مو چی قدر ارزان شود دیگر همون بهتر میشه. نوابسته از آن که نرخ محصولات آذوقه در بازارگران است مردم آمده محصولات لازمه روزگار را خریداری دارند. پایان رفتن ارزش مال و محصولات نیازی اول را البته وقت نشان خواهد داد. گزارش پروین احرار و براجان شرمتف برای برنامه اطلاعاتی پیام روز.